раёсати корҳои дохилии пойтахт як донишҷӯи савори мошини гаронбаҳои Лексусро боздошт намуданд, ки дар роҳ як зани 31 соларо зада куштааст. Феълан ин донишҷӯ дар боздоштгоҳи раёсати корҳои дохилӣ нигаҳдорӣ мешавад ва тафтишот шурӯъ шудааст. Дафтари матбуоти раёсати умури дохилаи пойтахт рӯзи 14 ноябр ба радиозодӣ гуфт, донишҷӯи донишгоҳи славянӣ ғолибшо Катахонов ҳангоми ҳаракат дар хиёбони Исмоили Сомонӣ аз уҳдаи идора намудани мошина баромада зани 31 соларо мезанад, ки дар вақти ба беморхона бурдан дар роҳ ҷон додааст. номи ин зан Танзаева Нарима буда сокини шаҳри Душанбе мебошад. ин манбаъ мегӯяд ҳодисаи мазкур шоми рӯзи Душанбе рух додааст ва ғолибшо Катахонови 19 сола донишҷӯи соли дуввуми донишгоҳ боздошт шудааст. ин донишҷӯ сокини ҷамоати деҳоти қиблаии Ноярӯдакӣ мебошад, феълан дар боздоштгоҳ қарор дорад. мақомоти тафтишотӣ ҳоло барои рӯшан намудани шахсияти ин донишҷӯ таҳқиқотро шурӯъ намудааст, ки мошини гаронбаҳо ба ӯ тааллуқ дорад ё не ва дар кадом ҳолат ин ҳодиса рух додааст, оё ин ҳангоми пойгаз сурат гирифтааст ё не. Ахиран маҷлиси намояндагон ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тағйиру иловаҳо ворид кард. онҳое ки пойгаҳои ғайррасмӣ ташкил мекунанд, то 15 000 сомонӣ ҷарима мешаванд. ҷазои аз ин ҳам сахттар 2 сол маҳрум кардани фарди гунаҳгор аз ҳаққи ронандагӣ аст.